ҳаракати ҳар соҳи региви вахш дар соҳили лоёлуди дарёи вахш танҳо истодам киштии ҷубини мо ба сангҳои сурх бархӯрд ту мисли лаклаки маҷрӯҳ ба осмон рафтӣ дар байни абрҳои сиёҳ ва тумани ғафс ангуштони ларзони ман бӯи пӯдинои талх дорам либоси карбоси ту дар об шино мекунад мисли пӯсти мори кӯдакиамро дар лой дидам ки бо рангҳои пӯсидаи модарам оро ёфта буд ҳаракати анатомияи хиёнат дар маркази синам як холигӣ амиқ аст мисли ғори яхбаста дар миёни кӯҳҳои помир ман бандҳои устухонамро бо занҷир мешуморам яке барои ҳар як савганди дурғини ту чашмони ту ду сайраи бетарафа сар буданд ки ба ғарқ шудани ҷисми ман нигоҳ мекарданд ҳеҷ фариштае барои наҷоти мо наомад танҳо садои зоғои гурсна дар болои сар киштиҳои шикаста дар зери оби тира хобанд ванзанги калисои кӯҳна дар гӯшам садо медиҳад ҳаракати гиёҳҳои фаромӯшӣ арҷаҳои қадимӣ шоҳидони хомӯш мо ҳастанд решаҳои печидаи онҳо аз ар замин сер шуданд ман дигар ба остонаи аҷдодӣ барнамегардам зеро дари хона аз хокистари созсохта шудааст рӯймоли ҳарири туро ба боди шимол додам то ба қуллаҳои яхбастаи хатлон бибарад мероси мо танҳо як косаи сафолӣ шикаст аст ки аз бобои бузургам ба мо монда буд замин зери пои ман меларзад ва мешиқанад ҳаракати соҳили танҳоӣ алвидои олиҳай санги рӯзҳои гузашта ки маро дар ин ҷазираи бекас партофтӣ намаки номи турои дар бод нафас намекашам ин охирин нафаси олами кун часпидам то мавҷоии сиёҳро ба умқи торик бибаранд ситори қутби дигар роҳро нишон намедиҳанд зеро арги мо шарамсор аст